дуруду саломи навини худро ба ҳар яке шумо расонида имрӯз бо хабарҳои навтарин барномаи худро баҳри шумо пешниҳод мекунем. боварӣ дорем писанди шумо мегардад. дӯстон, ба ҳар яки мардони тоҷик рӯзи артиши миллиро табрик мекунем. супориш барои хизмати ҳарбӣ писарони вазирону вакилон ва имтиёзҳои нав баъди артиш. Эмомалираҳмон раисҷумҳури Тоҷикистон зимни ҷамъомад бахшида ба 27-умин солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ хостгори ироа сабукӣ ба хидматкардаҳо дар артиш ҳангоми қабул ба кору таҳсил шуда таъкид намуд, ки фарзандони вакилону вазирон бояд дар навбати аввал хидмат кунанд. Эмомалираҳмон дастур дод, ки зимни қабул ба вазифаҳои масъули давлатӣ адои хизмати ҳарбӣ ҳамчун сифати асосӣ ва мусбати хислатномаи довталабон ба назар гирифта шавад. дар иртибот ба ин супориш дода мешавад, ки барои ин гурӯҳи шаҳрвандон имтиёзҳои муайян дар навбати аввал ҳангоми қабул ба муассисаҳои таҳсилоти олии ҳарбӣ дохилӣ ва хориҷии мамлакат бидуни озмун шомил гардидан ба коллеҷу литсейҳо ва аз рӯи ихтисос ба ҷои кор таъмин шудани онҳо муқаррар карда шавад, таъкид кард Эмомалираҳмон. раисҷумҳур афзуд, ки ҳар як сарбоз дар давраи хизмати ҳарбӣ илова ба гузаштани курсҳои махсуси тахассусӣ инчунин касбу ҳунарҳои гуногун аз ҷумла ронандагиву дуретгарӣ, кафширгарию сохтмончӣ, устои барқ ва таъмири автомашинаҳо ва забонҳои хориҷиро низ омӯзад, то ки баъди хизмат роҳи фардои зиндагии худро пайдо карда тавонад. таъкиди Эмомалираҳмон ба ҷалби фарзандони вазирону вакилон раисон ба хидмати ҳарбӣ. ӯ дар идома таъкид намуд, ки роҳбарони ҳамаи зинаҳо аз аъзои ҳукумат ва вакилони парлумон то раисони вилоят, шаҳру ноҳияҳо, ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, ташкилоту муассисаҳои хизматчиёни давлатӣ ва соҳибкорон бояд худашон намунаи риояи Конститутсияи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи уҳдадории умумии ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ бошанд. фарзандони онҳо дар навбати аввал ва ҳатман барои хизмати ҳарбӣ дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ҳозир бошанд, зеро ҳама дар назди қонун баробаранд ва ҳама табақаҳои аҳолӣ вазифа доранд, ки талаботи онро риоя намоянд, изҳор дошт Эмомалираҳмон. супориш: ҳукумат захираи сарбозону афсаронро 3 баробар зиёд мекунад. инчунин раисҷумҳур ба зикри вазъияти мураккаб дар минтақа ба ҳукумати мамлакат супориш дода мешавад, ки шумораи захираи сафарбарӣ яъне афсарону сарбозони эҳтиётро аз 110,000 ба 300,000 нафар зиёд намояд. вазъияте, ки имрӯз дар минтақа алалхусус дар қаламрави кишварҳои ҳамсояи мо Афғонистон яъне бевосита дар наздикии сарҳади давлатии мо ба вуҷуд омадааст, боиси ташвиш ва нигаронии ҷиддӣ мебошад. вазъият дар ин кишвар ба амал омада, ки беш аз 40 сол идома дорад, на танҳо натиҷаи фаъолияти созмонҳои террористиву экстремистӣ аз ҷумла ташкилоти ба ном Давлати Исломӣ, балки нишонаи возеҳи дахолати доираҳои манфиатдори хориҷӣ мебошад, изҳор дошт Эмомалираҳмон. ӯ таъкид намуд, ки ҷой доштани камбудиҳо дар самти риояи тартибу интизом, нақшаҳои таълиму тарбия, муносибатҳои ғайриоиномавӣ миёни сарбозону афсарон, истифодаи нодурусти силоҳи оташфишон, даст задан ба амалҳои коррупсионӣ, ҳолатҳои бемасъулиятӣ ва хунуқназарӣ ҳангоми ба рушду такомул ва нуфузи қувваҳои мусаллаҳ таъсири манфӣ мерасонад. раисҷумҳур дастур дод, ки камбудиҳои ҷойдошта ислоҳ гарданд барои такмили донишу малак низомиён дар кишвар чорандешӣ шавад. ин буд дар барномаи имрӯзае, ки баҳри шумо пешниҳод намудем. ба канали мо обуна шавед ва хабарҳои навро якумин шуда мо баҳри шумо пешниҳод мекунем. то барномаҳои навбатӣ бо шумо худоҳофизӣ мекунем дӯстон. хайр.